Мана, дӯстони азиз, аввалин мошинҳое, ки дар роҳи мунфаршуда ҳаракат мекунанд. Офарин! Яъне мошинҳои аввалине, ки дар ин роҳе, ки мунфарш шудааст, асфалтпӯш шудааст, ҳаракат мекунанд ва гумонам, пас аз як ду рӯз дигар мошинҳо низ ҳаракат хоҳанд кард, мошинҳои асосӣ. Ва бибинед, чӣ қадар мошинҳои зебо дар ин ҷо ҳаракат доранд бо шавқу шодӣ. Ободӣ хуб аст. Бибинед, ки ҳамин кӯдакон низ эҳсос карданд, ки албатта бояд дар ин ҷо бо як шавқу завқи баланд бозӣ бикунанд. Ана, дӯстони азиз, дидед, ҳадду канор надорад бозии кӯдакон дар роҳи асфалт шуда.